ассалому алайкум тамошобинони азизи ютуб канали маъмуража. имрӯз рӯзи панҷшанбе қарор дорем дар панҷшанбе бозори ноҳияи ҷалолиддин балхи калхозобод. дар ин видео навор кардем буқои калони савдошидагӣ, буқо барои бастан буқачаҳо, буқачаҳои беҳтарин навор кардагием. хати телефон номерош моли майдаам навор кардагием. гӯсфандои барадор барои тоқа, қучқорои калону фарбе, бузои очабача, бузғолачаҳо ҳамаша навор кардем. якта лайка монем, видеоро то охир тамошо кунем. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ҳатман ба канали мо обуна шавен. рафтем аз канали мо дур наравем. савдошид буқаи калони фарбе 14000 савдо шидаст. килос қанча буна? 4 кг. тарозу мондагӣ нестанд. 14000 савдо шид. най дар мошин будагӣ 14800 савдо шидагия. вайшам бетарозу ай. беҳтарин буқои фарбе будааст. буқача заб бародар шубай 5000 мега нарша бо савдо мешидааст. то 4000 бузург кардаист. вайда камтарам кардагия. буқачаи хушрӯ чае ки бародар шубай 6000 мега савдо мешидааст. то 5000 кардагия. вайда пастарам пурсидест бозор. буқачаи ёше фарбеча фарбелиш созай 4600 бозор кардаист. ира ҳозираш то додагиш нест. наиш қай калон мешидагӣ 6500 мега нарша бо савдо мешидааст. қанча қиляпти ака буна? 5100 сум ина ҳозир пурсидастан додагиш нест. савдо шид буқа барои бастан 7700 савдо шид бетарозу. иш чанд савдо шид? 76 иш савдо шид. гуноҷин чи? гуноҷин ҳар ду 16900. якта гуноҷину якта буқаи ҳардаш 16000. буқаи хубай барои бастан 12000 ай нархаш савдо мешавад. бо 11300 бозор кардаист. то 11300. вайда пастарам пурсидаги ай. буқаи калон барои бастан 9000 мега нархша савдо мешавад. бо то 8.5 бозор кардаги ай. ҳозирашта додагиш нест. буқаи фарбе бародаршам хубай 12000 мега нархша бо савдо мешидааст. бозор ай 10000 то 10500 кардаги ай. буқаи қафош ина ахтая? нарша буга? ина 1500 харидем. 200 иша чи? ҳарчи аҷоя 12. یا کجا 9200 میره خریده
12 mazur har dira. Ular ro'yi ki fakat میگه که گام زنه اینا با گام زنه در همون خدا باشه وارد کو савдо шидеста биқаи калон барои бастан бе тарозу 11000 ҷои пулгириш мега ҳозир 10000 пурсидаистанд кашукаш доранд. мана биқа калони созай 10000 кардаистанд 11000 ҷои пулгириш мега. мана гӯсфандои бародори фурӯшӣ якташ пиртара якташ созай. наиш пира 2300 мега бо савдо мешавад. наи мана гиш гӯсфанди ёшай созай. худшам састияншам баршам созай. ира 3200 мега бо савдо мешавад. қанча со'rayapti yoshini? yo'q 2000 so'rayapti. ay 2000 bolo karda istamiga nayi g'isfandi yo'sha. g'isfandoyi barador narxoshon har xil 2200 2500 гӯсфанди ёшиш бозор 1800 1700 карда истай. гӯсфанди ёша 2000 карда истай. беҳтарин нархи навод. на бузғолоро бинед. бузғоло 250 сомония савдо мешаванд. чанди пурсида истай бозор? бозор чанди када истай акам? 150-200 сими бозор пурсида истай. бузғолои беуча. на барои тоқаи беуча 650 сомонӣ савдо мешавад. 500 карда истай 550 сум ҷои пулгириш барои тоқа. қанчадан акам бузар? 750 сомонӣ савдо мешавад. нечи қиlyapti бозор? 700 карда истай иша 600 сум бозор пурсида истай. ира 600 сум ҷои пулгиришай. на бузои очобача дугоник бача доштааст 2100 сум мега нархша савдо мешавад. бо бозор ҳозирашда конкретно нарх кардагӣ нест. не худи буз не дита зулаш. мо қушхори калони фародои арабский будааст. ямон қой бермамасига яхши қой ака. дуни мазор нархиш савдо мешавад. 2000 бозор пурсида истай. дита қушхори калон беҳад калон. булар чорама шак. чора. қушхорои чори будааст 4000 меган савдо мешавад. беҳад харбия мана динбаш. молодец. қанча бизанам? 4000 сомонӣ савдо мешавад. мо қанчагача қиlyapti бозор? 3400 бозор карда истай. xo'p 903 60 66 56 xaridorlar bo'lsa zangingizni xaridorlar bo'lsa telefon qilasizlar. Jaloliddin Balqiyan Kolxozobod Chapayevdan Chapayevdas raqami telefona gap zadim. Xaridorlar bo'lsa zang mizaning. Hamid buqacharoz raqamosha pursam kani. Nav raqamosha giriftan atomistem. Savdo kada istabut. Nada se bu ay 8 to hafta bura. 3 4 5 6 7
айсе то 7 бо 93. бо 93 мана. Харидоро боша занг мезанем. Кадом район? Калхозобод худша? О, Калхозобод. Лели мудаст. Ха, савдо шудеста бо қачаи средний. Неч қиляпсиз ака? 46 бозор кадага мега ҳозир 45 44 пурсидеста зурафи загиш не. Не чанди буда ака? 5500 қачо савдо мешавам бо. То чанд қара кадан ака? бозорам ҳар чӣ кардеста. Қачои соус. Ганда зараба метивам. Ҳарча 8000 кареста. ҳардаш 9000 мана савдо мешава. 8000 8200 ҳардашо як ҷоя бозор кардеста. ҷои пулгириш 8 будааст. агам қада бикаша метия. на дата бқача бқачои ки бародашон созай бқачои хушрӯан 4500 мега савдо мешава бо 9000 ҳардашо меган то 8000 бозор кардаиста. Айвайда пастарам пурсидагиай то 8000 ҳардашо як ҷоя пурсидаистам. Бақаи средний 5500 мега нарша савдо мешава бо. Қанча соля бозор? 46 47 бозор пурсидаиста. ҳозирашта додагиш нест. Qancha deyapsiz aka? Qancha deyapsiz? 6,5. Shashini mazo. Qancha so'rayapti bozor? 5200, 5000 qilishdi mana. Mana shu akamiz uchun bitta like bosasizlar. Rossiyadan salom. Гуножини қисри фарбе барои мол карданам соза пародаш гӯштам созаш аст яъниш 8000 мега нархша савдо мешава. 7000 то 7500 бозор кардагиай сафар.